ҳавлии фурӯшӣ дар пушти аквапарки Кӯли Душанбе. Ҳавои тоза, табиати фурам иборат аз 6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Падъабои тайёр аст, ҳуҷҷатош 100% замини чоркунҷа мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар деҳаи ҷангалаки ноҳияи Варзоб ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи терминали Чорбоғ ва Баданасос. дар ин ҷо аквапарки Кӯли Душанбе. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хоная 1-3 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. дохили ҳавлӣ мешем. чихеле ки дар аввали навор гуфтем, ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад дӯстони азиз. инчунин ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва тақхона яъне падвал ҳам низ дорад. чӣ дарахтоне ки дар ҳавлӣ ҳаст ҳамааш мевадиҳанда мебошад. хонаҳо падъабои тайёр мебошанд, яъне аксарияти корҳои таъмирӣ аллакай ба итмом расидагӣ аст. дар наздикии хона мактабу масҷид ҳаст. ҳуҷҷатҳои хонаам 100% техпаспорт, легализатсия ҳамаш қоидавӣ ҳаст. нархи ҳавлӣ 850 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷой дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷой, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷой канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.